8 ноябр аз қабули нахустин Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон санади сарнавиштсози таърихӣ 30 сол сипарӣ шуд. Имрӯз дар толори раёсати бозрасии давлати автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлили бошукӯҳи 30-солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи милисияи тоҷик бо тантана баргузор гардид, ки дар он намояндагӣ аз Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин як қатор меҳмонон, собиқадорони мақомот, сардорони шӯъбаҳои бозрасии давлати автомобилӣ аз ҳама шаҳру вилоятҳо ва кормандони раёсат иштирок доштанд. Сардори раёсати бозрасии давлати автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-майёри милисия Мирзомуродзода Рустам Тағоимурод ҳозирин меҳмонон ва кулли кормандони раёсати бозрасии давлати автомобилиро ба солгарди навбати қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи милисияи тоҷик аз номи вазири корҳои дохилии кишвар Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ шодбошӣ гуфта, нақши ин ҳуҷҷати сарнавиштсози таърихиро дар оромиву суботи ҷомеа ва рушду шукуфоии ватани азиз шоиста арзёбӣ намуд. тавре зикр гардид, Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 30 соли қабл бо азму талошҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва тавассути райпурсии мардуми сарфарози Тоҷикистон пазироӣ гардида, акнун сол то сол таҳкими давлатдорӣ, амнияти сартосарӣ ва нуфузи мамлакат дар арсаи дунё дар заминаи бандҳои ҷудогонаи ҳамин санади саодат таъмин гардида истодааст. раёсати бозрасии давлати автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола аз ин рӯзи тақдирсоз ва ҳама иду ҷашнҳои милливу давлатӣ бо роҳандозӣ кардани тадбирҳои сазовори идона истиқболи самимона мегирад. таҳияи қонунҳои марбут ба самти роҳу нақлиёт ва низоми бозрасии давлати автомобилӣ ки бо ташаббусҳои ҳамвораи сарвари давлат рӯи кор омаданд, пешрафти соҳа ва баъзаи моддӣ техникии ниҳоди моро таъмин намуд, афзуд Мирзомуродзода Рустам Тағоимурод. сардори раёсат роҷеъ ба аҳамияти волои ин санади муҳим андешаронӣ карда ишора намуд, ки таҳияи Конститутсия бо назардошти манфиатҳои олии миллату анъанаҳои пурғановати таърихиву фарҳангии миллати тоҷик дар самти бунёди ҷомеаи демократӣ ва ҳуқуқбунёд ҷараён гирифта буд. акнун ин ҳуҷҷати мондагори таърихӣ арзишмандтарин дастоварди мардум ва давлати тоҷикон ба шумор рафта, натиҷаи мантиқии талошҳои ҳукумат дар насиб гардидан ба давраи навини рушду тараққии он ва обрӯманд намудани тоҷикон дар арсаи олам маънидор мегардад. иштирокчиён ва қисме аз меҳмонон зимни суханронӣ таъкид доштанд, ки Конститутсия воқеан муҷиби ифтихору шарофатмандиҳои ҳар як фарди дилогоҳи тоҷикистонӣ соҳибистиқлол пазируфта мешавад. авресардори раёсати бозрасии давлати автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-майёри милисия Мирзомуродзода Рустам Тағоимурод иброз дошт, ҷашни Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иди касбии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ қариб ки тавъам омада, пай дар пай аз ин рӯзҳои ҷашнӣ дар сатҳи баланд истиқбол мекунанд. 10 ноябр ҳамчун санаи таъсисёбии мақомоти милисияи тоҷик таҷлил мегардад. тавре ишора гардид, бо шарофати милисияи тоҷик ва бо ҷоннисорию иҷрои масъулияти пурсадоқати фарзандонаш рӯзгори сокинони мамлакат осудаву босубот ҷараён дорад. сардори раёсат аҳли ҷамомат, кормандон ва собиқадорони соҳаро бо иди касбияшон рӯзи милисияи тоҷик шодбод гуфта, ҳаёти осоиштаву таъмини низоми волои хидматрасонии роҳу нақлиётро аз фаъолияти ибратдори онҳо маънидод намуд. милисияи тоҷик ҳамеша дар сафи пеши мубориза қарор дошта, бо шуҷоату қаҳрамонӣ ва натиҷаҳои баланди корӣ дар пойдории суботҳои ҳамагона саҳми шоиставу арзанда дорад. сардори раёсат ба кормандони соҳа дар иҷрои масъулияти бардӯшдошта комгорӣ ва зафару поктиннатӣ орзу намуд. дар ҷамомати идона ба собиқадорони мақомот ва кормандзанони соҳа тӯҳфаҳои пуливу молӣ ва ба оилаҳои бесаробонмондаи ҳамкорон, ки баҳри иҷрои рисолати касбӣ қурбон шуданд, кӯмакҳои молиявӣ тақдим гардид. ҳамчунин ба кормандони фаъолу бо таҷрибаи соҳа аз номи Вазорати корҳои дохилӣ ва раёсати бозрасии давлати автомобилӣ ифтихорнома ва сипосномаҳо тӯҳфа карда шуд. Наҷибуллои Ҳомиҷон, раёсати бозрасии давлати автомобилӣ, Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон.